ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. имрӯз рӯзе аст ки мо бояд рӯи экран бигузорем, ишон бидем одамое ки пишти парда таи юбкаи политикои Европа даромаягӣ ёрдам мекунанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба ном мухолифи тоҷика. Админ яъне администратор. дар рӯи экран дидесен админи калон ва боваринок ба ном мухолифи тоҷик Муҳаммад Иқболи блогер. гӯш мекунем. Муҳаммад Иқболи Садриddин голосҳои хитан мемонам. дар рӯи экран дидесен. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб бародар Фаридун, ман ба шумо як чиз мегӯям. Ман МС ман мешиносам, ҳамин духтарро мешиносам, Осияро. Бигем қисман мешиносем да ҳаминро. Аллакай як сол зиёдтар шуд мешиносем ҳаминро. Ҳатто рақамҳои ҳамин МС-ро ҳам дорад. Хуб аз манро надорад ку. аммо то ҳол ягон гап нашудааст. ин духтар дар ҳамон боло ман аксҳоро дидам, дар ҳамонҷо навистагиаст ки ҳамин ТЖК худаш гуфтагиаст ки номерои ватсапта темада. Не ки и гуфтесае ки наметие мақсад надорум наметимта. ҳамонҷа як бор агар назорат кун, ҳамонҷа навистагия. Хулас ин духтар безарар аст. ман инро пешакӣ пеш аз модератор шудан ҳам ман инро дида будам, дар ҳамон чат гап мезадем. хулас ин безарар аст ба фикри ман. то ҳол аз рӯи ин ягон гап нашудааст. аммо танҳо камтар бисёре бад гап мезанад дар ҳамон бисёре бад менависад ва ҳамин хел чизҳо. аммо фикр накунам ки ин ягон хатар дошта бошад. он танҳо ҳамон одаме ки аст набояд ин корро мекард. барои санҷидан бошад, барои чӣ месанҷад одамое ки дар гурӯҳҳо менависанд. ҳадафаш подставит кардан аст. ва агар ки подставит кардан ҳам ки набошад, вақте ки ин духтар боварӣ карда бо ӯ гап зад, суҳбат кард, яъне чизҳои маҳрамонаашро ҳеҷ вақт ягон инсони боақл ба дигар кас намефиристад. чизҳое ки гапҳои маҳрамона навистагӣ аст, бо садоҳои маҳрамона гузоштагӣ аст, ҳеҷ вақт одами боақл намегузорад дар дигар кас равона мекунад.